عزیز هیچی گفتن من نمیدونم. наим ҷон ту пурра нагуфтӣ ки оё ҳаминро қабул мекунӣ ё не ошиқ шуда будӣ نه عاشق شدنی نیستم اکه رستم جان. دروغ میگه. ما 4 تلفنی را شکستگیم راست شو نمیگه. حاز یک وقت زمانش دیگه که رستم جان اگر که در شبکه اجتماعی در همه چی راست نگوی کو مردم قبول نمیکنن. салом тамошобинони азиз имрӯз дар мавзӯе гап мезанем ки ҳамаи шумо ҳайрон мешавед медонед дар кадом мавзӯъ худатон аллакай пай бурдед шердил 3 моҳ қабл қарор баровард ки пурра аз дунёи санъат меравад ӯ қарор бароварда буд ки пурра тарки санъат мекунад чунки монда шудааст имрӯз баргаштем сари ҳамин мавзӯъ меҳмони барномаи мо наимҷони сайдалӣ ва худи шердил мо бо мақсади барнома кардан ба хонаи наимҷон омадем вале мебинем дар хонаи наимҷон ӯ худаш танҳо нест дар паҳлӯяш шердил ҳаст шумо ҳайрон мешавед охир ҳамагӣ бовар карда будем ки шердил аз санъат рафта буд бисёриҳо мегӯяд ки ин хайп аст шояд наимҷон боз ҳамон хайпашро идома медиҳад биед гуфти он гапҳо мардак борин ҳақиқатро гап мезанад наимҷон мо гӯш мекунем. салом алайкум дӯстои азиз мухлисои меҳрубон ҳамватанони гироми қадр. аксарият бародару дӯстои мо рустамҷон барномаи моро тамошо кардагӣ буданд ки шердил барнома кардагӣ буданд қатъи апаи мерафрӯз барнома кардагӣ буданд шердил хай ба маслиҳат буд ҳамаш мисол маслиҳат кардагӣ буд ки падарҷон ман ҳамин санъатма пеш набурдестам ай санъат хаста шидам бефара шидам ма соҳама дига мекунам то ҳамо қарибии сентябр ки бояд ман ира дохил мекардам дар консерваторияи миллии ҷумҳурии тоҷикистон и яке бора бигем ай ҳамин чи негуфт даст кашид ма дига соҳаро интихоб мекунам хайр рафт соҳашро интихоб кард дар ӯ барномаи қабл аксарият шумо дӯстои ма бародарои ма медонем ки коллеҷи тиббида дохил шид факултети фарматсия пеш аз соли нав буд ҳар вақт мара хабаргирӣ меомад байни мо мисоли ма да фарзандай дӯстамҷон ма ира ягом сирам кардагӣ набудам не ки интихоба худаш ки кард агар ки мегуфтам ки не бачам ту да и кор намешава тура худованд барои санъат офаридагиай ту бояд ҳамин ҳофизӣ кунӣ хоҳ шояд ки калон мешид мегуфт ки ту мара намондӣ падарҷон ки ма бирам дар ҳамон донишгоҳ мехондам оли мисол табиб мешидам ё ягон соҳибкор мешидам ҳамин чиза худаш ҳамира интихоб кард дӯстои ма ҳамин чиз ҳақиқатай пеш аз соли нав омад рустамҷон чӣ хел омад аз омаданаш шумо ҳайрон шудед мисол барои соли нав ма гуфтам омадай донишгоҳам таҳтил шидам ку як ду рӯз се рӯз таҳтил буд омадак гуфтам хай места бо мерава рӯзи душанбе буд бояд мерафт хестам ай хоки истодагиай туман чӣ ма нарафти донишгоҳ гуфт ки ман намерам дига баъд хай қатиш маслиҳат кардем бо айдаҳани хешози ҳама мефаҳмам мухлисо гуфт ки чӣ мекунам ман санъат ма пеш мебарам ман гуфтам ки шердил ҳамин як гап ошкоро айда тамоми мухлисо медонанд мисол нами ҳози ба ҳамин гапи агар лаҳҷавӣ бигем ай мода баромадагиай ай қура ғалтидагиай як сол қариб суруд накард 4 моҳ тамоман ҳичӣ накард дар ӯ барномааш гуфт ки ман гитара 2 мошина хабидагӣ нестам донишгоҳро хонд хай чӣ кор кард накард хубтараш дӯстои азизи ма биёй даҳани худаш бишнавем баъдан ма бо маслиҳат мекунам қатъи мухлисову ҳамун бародарое ки мо як подписчик будем и қадар подписчик шидем шумо аввал худо охир худо баъдан ҳамин мисол ҳама ҳамин мухлисо буданд ки дастгирӣ карданд мара шердила ё дига мухлис дига шогирдора ҳамаш ҳамин мухлисо дастгирӣ карданд агар ино дастгирӣ накунанд ино агар комментария накунанд як хулосода набурем ай дисти ма ҳечӣ намеяд шердил қарори шумо ҷиддӣ буд ҳамагӣ бовар кардем лекин якбора аз фикратон гаштану дубора бозгашт чӣ хел дар сари шумо пайдо шуд боз салом алайкум дӯсто бародаро падарону модарон чӣ хеле ки падарам шумо қатъи акаи рустамҷон қайд карданд ҳолати кор ҳамин хел 100% бародари азиз бо худам хушрӯтар мефаҳмонам ҳамаи шуморо чӣ хеле ки вақтҳои пеш шумо мара медидем кам баромад мекардам дар ютуб дига дар саҳифаҳои иҷтимоӣ рости гап бародари азиз тамбалӣ кардам ма гуноҳ ма ба калам мегирам тамбалӣ кардам баъд
фикр ма ариш кардам. Ма хостам ки мисол ягони системаи дигарро бигирам. Гуфтам ки дар ӯ система бо муваффақтар мешавам бардори азиз. Не ки баъд рафтем қай хондем чӣ кардем. хулас ба ҳамин хулосае омадем ки саҳна ҷои хича дора бардори азиз. иқа мухлисоеро ки мо мисол сурудо кардем, клипо кардем, падарам ҳамаша кард барои мо. Не ки фикр мекунем ки саҳна ҷои хича дора бардори азиз. барои ҳамин омадам пеши падарам. мегӯм ки шумо маро дастгирӣ кунем ба ҳамроҳи падарам. ман иштибоҳома ба калам мегирам бародари азиз. ай ҳамаи шумо хоҳиш мекунем ки маро дубора дар ҷодаи саҳна дастгирӣ кунем. Шердил, гапат маъқул. Не ки ту фикр намекунӣ ки мардум дашном мекунанд, ҳақорат мекунанд ки ин ба асаби ҳама бозӣ карда истодааст. Аввал қарор мебарад ки тарки санъат мекунам, имрӯз мегӯяд ки нез санъатамро идома медиҳам. ин медонед як намуде ки кӯдако бозичабозӣ мекунанд, ба мисли ҳамон рафтор карда истодаед. акай рустамҷон ҳар чизе ки мухлисо мегӯянд, подписчикҳо мегӯянд, акаҷоно апаҷонои ма мегӯянд, ҳақ доранд. ҳақоратам кунанд майлиш не ки вақте ки ман ҳамин системама дига карнӣ будам, фикрома дига карданда, ҳамин як гап ҳеҷ вақт ҳамин калам дур намешавад. ҳамин пеши ҳамин системаро дига кардан як ака гуфта буд ма ки шердил гуфт овдони санъата хурдагӣ нашава, гуфт ки бо бурай дига системаро биқапӣ пушаймон шай. баъд хай ин гап дар назарам аввал шӯхӣ тофту бу хай баъде ки системаро алиш кардем, баъд ба қадри ин гапҳо расидему, шояд олиам дер нашуда бошад. яъне ин гапҳо ҷой дошта. бале бале. наимҷон, шумо хулосаи охиранатон чӣ аст дар мавзӯе ки Шердил дубора баргашт ба санъат? мардум чӣ назар мекунанд? медонед чӣ рустамҷон, вақте ки Шердила мо дастгирӣ кардем, о вақт кӯдак буд, навраст буд, ҳама ира дӯст медошт. хотири овозшам ки набоша, ба хотире ки наврасаки майдаак буд. ҳамаи мо мардуми тоҷик мардуми меҳрубонем, мардуми мо бисёр мардуми хубай. ҳама вақт кӯдака ман фикр мекунам аксарият мардуми худмон дӯст медорад. кӯдак буд, дӯсташ медоштанд. ҳозир ин мардакча шидеге, калон шидеге, аймада бузбала шидеге, набинеша ихтон як хулостона барои мухлисо. баъдан санъат як чизе рустамҷон, одамое ки санъаткоранд ва медонанд биромадан осон ай, муаррифӣ шидан осон ай, не ки санъата да як рост қапидан бениҳоят қин ай. барои рост қабидан ака чиро дар назар дорам? як хеле рафтан дар корае ки ай мода набурой. мисол як хеле боши ки ҳама вақт маҳбуб бошӣ. ҳамин чизора Шердил аҳамият надод, айдис дод ҳамин чизора. ман садбора мегуфтумша ки Шердилҷон танбалӣ накӣ, Шердилҷон суруд кӣ. ҳамин чизои мара қабул намекард. фикр мекард ки ман амира мегӯм ки суруд аз ёд кӣ ё байт аз ёд кӣ, ин барои мара кардесай, гӯё ки барои мара кардесай, ин суруд аз ёд мекунам, ман фоида мебинам. ҳама чирам хеле фикр мекард. ба дараҷаи дӯстои азизи ман, бародарои ман ба дараҷаи танбал шида буд Рустам ку аз ҳисоби танбалиш ҳамин интихобша дига кард. дид дига як кас роғш намекуна, туи нест. Шердилҷон бихе чатрулетка камин чиз осон ай, ду камераро мемонӣ, як телефона чатрулетка, ҳама ки ҷое мерафтем мешитем, ту ам бача ки қатину духтарои Эрон гап мезанӣ. ҳақиқат ай дӯстои азизи ман. агар гапам ҳақиқат надошта боша, бинависен дар комментария ки акай наимҷонет ё дурӯғ гуфтеси. мерафтем намегуфтанша ки ту уна байди хитои бозора хондагӣ, ту аму духтарои Эрона гап метӣ ё барномаи зур мекунӣ. ай ҳама ҳеҷ чӣ расход нест чатрулетка, ҳамонро намекард. яке бора омад мехем ман интихобма дига мекунам. бо як савол дорам. наимҷон, ту пурра нагуфтӣ ки оё ҳаминро қабул мекунӣ ё не? рустамҷон, ин мада фарзандай, ин ҳама вақт барои мара қабул ай. барои санъат дастгирӣ кардан бигӯен айдисти ман ҳеҷ чӣ намеояд. агар ҳамин мардум ҳамватанои мо ира дастгирӣ накунану нагӯянд ки майли сурудаш ку ё ин хеле ки мо ҳамакаса дастгирӣ мекунем, айдисти ман ҳеҷ чӣ намеояд. яъне ки через мардум ки Шердил вориди дастгирии шумо шуда буд, яъне ки мехоҳед ки мардум қабул кунад. ман як сабаб шидагӣ будам. худованд худаш ира иқбол дод. ба сабаби камтарак ман дастгириш кардам, асос мардум ира дӯст дошт. инами подписчико ин қадар подписчики ки мо дар ютуб дорем ку
این وقتی که این کانال خار میکنی آخه من حیران میشم. من کانال دانو میمی کدگیم ده همه برنامه‌اش گفت که بگی پدرجان دانو میخدت که من نکدم. برای که من دانو میخدم میکردم 100 گپ دیگه میبروردن که یک کانال ده یک مثال شیدیل داد با گرفتش. آخر دا آمد ای صنعت پا گیزه رو گردان گفت که من دیگه سوال را انتخاب میکنم بگی کانال گفت در همین حالت همه کانال دانو نکردم دوستان. مقصد میدونین چی؟ اگر همین مردم دستگیریش کنن یک جای دستگیریش میکنیم نکنن نی. شیردیل مردونگی از این زیاد نمیشود. بیا راستش رو گپ زن، پنهان نکن. عاشق شده بودی؟ نه عاشق شده نیستم که رستم. دروغ میگه. دروغ میگه. بیا قویل شو. شاید عاشق شدی، دختر دوست داشت، فکرات دیگر شد. نه اکی چه خیلی که اول گفتم سیستمی که ای صنعت دور شدن برای عاشق شدن نبود. ای با دروغ میگه. بیا حقیقت رو گپ زن. تو مردم گپی قبیح ننویسن. حقیقت چی است؟ نعیم جان حقیقت رو گفته ایستادن، لیکن ما از زبان تو حقیقتی که خودت قرار بروردی با امروز خودت دوباره برگشتی نمیفهمیم. حقیقت همه بود که وقتی آخر تنبلی میکردیم دیگه صنعت. تنبلی ای چی میشه رستم جان؟ همین وقتی که بچه هستیم 11 شد ما یه عادت داریم ده. یه دختره قطعی گپ میزنیم میشیم کمتر هر روز گپ میزنیم بعد عادت میکنیم. عادت چیه؟ میگیم که ما عاشق شدیم. گپ میزنی عادت میکنی که همین گپ زد یه وقت دید که 6 ماه گذشته. شما حس میکردید که شاهد بوده دیدی؟ ما 4 تلفنی را شکستگیم روز شنا میگه. حاضر یک وقت زمانش دیگه که رستم جان اگر که در شبکه اجتماعی ده همه چی راست نگوی کو مردم قبول نمیکنن. آدما حقیقت دوست میدارن. شیردیل جان راستش رو گپ زن. نعیم جان تلفن‌های تو شکستگی بود؟ بله. از روی چی؟ روی هم خیلی گپ میزدم روی هم به عقلی. اینجوری خنده اش نیست، در حقیقت علامش میکرد. شاید دید که تنبل هستی. رستم جان وقتی که رفت سوهاش انتخاب کرد دیگه سوها را دید که بسیار قینه. اومد گفت پدرجان گفت هزاران بار عذر گفت اشتباه کردم این در برنامه نگفته سه. اول اومد اوچش گفت زنی مرا اوچه میگه شد. اوچش گفت با اومد پیش خدمت گریه کرد. به گریه نتونست که همون وقت مثلا قطعی دختر گپ میزدم تلفن ما میشکستی قهر میکرد. گفت پدرجان آدم وقت اشتباهی چه میفهمه که این خودش یک پیشرویه. البته تلفن ما میشکستی گفت خود به خود گفت بدرون میگفتم که من کی کلون میشم بگم که تو چی عقل تلفن مرا میشکنی. نه که میگه با همین خبازمی همین میگه انتخاب من دیگه کردم. گفتی برای مایلی بچم با زنگ میزدم با میگه دانشگاه دام با پولم روی میکرده که با گشنه نمونی تشنه نمونی. میگه میدونی چی گفتم ما؟ گفت پدرجان گفت وقتی که رفتم موجا گفت امی خوندن گرفتم گفت یک امی مرغی را که میبرن در قفس محکم میکنن رفته برابر گفت پشیمان شدم. امی 10 روز خواندم گفت پشیمان شدم. نگفته سیگه پوشا نه که گفت شرم کردم. ای چی شرم کردم؟ برای که من گفتم که من میرم میخونم دیگه سوهارا چی میگم 1 ماه 2 ماه 3 ماه 4 ماه میگه نشی دیگه. خیلی که دوستای عزیزی من همش مثال اول خداوند خودش همه کرده ما و شما را سبب میکنه. اگر باور کنین همه چیزا رو حقیقتا دستگیریش میکنیم. دستگیری کردن ما در پرابلم نیست. مثلا جاش دا با سرورش میکنم جاش دا کلیپش میکنم کم ترک میدونین چیه علم آورش. ما دیگه شاگردا را پس پرده تیار کرده بودم که وعده دادگی بودم در برنامه‌ام 2025 شاگردا را ما میبروریم دستگیری میکنیم. این پس اکران ده بچه 3-4 ماشین اومدگی در شهر ایستادگی ای خیلی وروغ اومده ایسفره که اکن امجا مرا دستگیری که او بچه ها ای چی کمی دارن که از روحی دوران نگاه نکرده میوی. همین خیلی ای غازی ملک کرده دختره که دیگه اومدگی ایستادگی ما پس پرده دستگیریشون کردیم باید معرفی کنیم مردم ده.
наимҷон меҳре ки шердил ба мардум бахшида буд дубора васанавӣ карда метавонад? яъне ки боз дубора дӯсташ медоранд, дубора дастгириш мекунанд? ма пештар ҳоз қайд кардаги будам ки муарриф шидан осон ай. Авие ки санъата дар як рост қапидан, дар як ҷои муайян қапидан. Агар ки танбалӣ накуна, бо меҳнат куна, шояд ки мардум дӯсташ бидоранд, бо дастгириш кунанд, бояд эҷод куна. Дигар бисёри баъд ба умеди ман нашава. Худаш эҷод куна, бигӯяд ки ман падарҷони ман ин сурда эҷод кардагиам, ман барам уро оҳанг бисозем ё аранҷировка кунем, дарем дар студия бихонаша, клип кунем, пешниҳод кунем мардумда. Бояд ҳаракат куна. Дигар ӯ кашпаҳлӯ задагӣ ба телефон гап мезаду Муҳаммад чира месохтӣ, ман ин суруд тайёрай бихон, барои хонданаш дар ӯ барномаи пеш гирья мекард. Мара зур меяд, гирья мекард. Ҳамин чизҳоро бояд аз хаёлаш бирораву меҳнат куна. шердил ин хатое ки кардӣ дубора такрор намекунӣ? ма ваъда метавонам ки рустамҷон дар пеши падарам, дар пеши мухлисонам ки дигар ин хаторо намекунем. ай сари нав иншоалло сар мекунем. ай варақи нав мегӯянд ку. дӯстони азиз, то ҷое шумо шоҳид шудед, шердил ваъда дод ки хатои кардаашро дубора такрор намекунад ва якҷоя биёед дастгирӣ мекунем. ман боварӣ дорам ки пушаймон аст ва чӣ боз сурудҳои нав мекунад, боз дастгирии шумо сабаб мешавад ки шердилро боз дар рӯи саҳна мебинем. ҳамин тавр не? ин мара нигоҳ кесед дӯстои азиз, хаяк бояд ма дастгирӣ кунем ира. Не ки ай ҳамаи шумо дӯстҳои ман, бародарҷонои ман, падару модарои меҳрубон, хоҳиш мекунем ки кадоме ки ин барномаро тамошо мекунад, ҳатман комментария кунад. Комментария мода як ҷаҳон ай. ҳар вақте ки одам комментариро мехонад, фикри ақидаша мебурора. Шумо комментария кунед ки мо барои Шердилҷон чӣ кор бояд кунем. ҳамин қадар шумо дастгирӣ кунед. Дастгирӣ молиявӣ накунед. Фақат комментария кунед ки мо бидонем ки чӣ хел барои Шердилҷон дар оянда дастгирӣ кунему пешравиша зиёдтар кунем. тамошобинони азиз, барномаи мо ба анҷом мерасад ва ман боварӣ дорам ки шумо дар зери навор фикру андешаҳои худро баён мекунед оиди Шердил ва ман боварӣ дорам ки дар наздиктарин фурсат Шердилҷон бо сурудҳои нав боз хотири шуморо шод месозад ва ваъда медиҳем ки боз мо барномаҳои нав аз эҷодиҳои тозаи Шердил ва Наимҷон пешкаши шумо мегардонем. бо мо буданро фаромӯш насозед. хайр.